дар синни 78 солагӣ бузургтарин нависандаи муосири рус Валентин Распутин аз олам гузашт. дар рӯзи таваллудаш, дар зодрӯзаш аз олам гузашт. Валентин Распутин аз зумраи он нависандагони бузурги рус буд, ки ба қавле бештар дар бораи деҳа менавишт, вале дар зимни асарҳояш фоҷиаи инсон, сарнавишти инсон, талошу армонҳои инсон, иродаи инсон басо амиқ ва бузург дар риштаи адабиёт ба таҳлили бадеӣ кашида мешуд ва ба гуфти Владимир Путин аз классикҳои зиндаи адабиёти рус буд. ва дар Тоҷикистон асарҳои Валентин Распутин ҳанӯз аз солҳои 70-80 бисёр маҳбубият пайдо кард. ҳам романҳояш, ҳам қиссаҳояш, ҳам ҳикояҳояш ва дар тарҷумаи адибони тоҷик ҳам романи «Живи и помни» «Зинда бошу ба ёд биёр», ҳам «Последний срок» «Муҳлати охирон», ҳам «Пул барои Мария» «Деньги для Мария», ҳам «Дарси франсавӣ» ва ҳам «Алвидо бо Матёрой». асар романи охиронаш ки масъалаҳои бисёр бузургро дар бар мегирифт, мисли масалан «Нораки мо» мавзӯи як аст, вале албатта маснади романи Валентин Распутин аз ҷиҳати ҳаллу фасли бадеӣ хеле боло ва боло меистад. хуб албатта дар Россияи бузург Распутин ҳамчун як нависандаи бузург, ҳамчун як охирон, нависандаи бузурге ки сабки классикиро риоя мекард ва дар сабки классикӣ асарҳои бисёр барҷаста офарид. Тамоми дунё Распутинро мешиносад ва осорашро мехонад. бисёр маргашро бо дард қабул кард. ба тарғиби осори Валентин Распутин ва тарғиби зиндагиномаи ӯ аз номи ҳам қаламош, аз номи ҳам солош, аз номи онҳое ки ҳамшинихез буданд дар ҳамаи шабакаҳо дод. ва албатта ин хабари нохуш барои нависандаҳои тоҷик ҳам як андӯҳе дорад, аз он хотир ки беҳтарин насли нависандагони мо насли солҳои 70 ва 80 бештар дар пайравӣ ба рӯҳияи осори Валентин Распутин асар менавиштанд ва ин таъсири файзбахш дошт. мисли осори Чингиз Айтматов, мисли осори Залигин, мисли осори Белов, мисли осори Фёдор Абрамов. ҳоқам ба унвони иттифоқи нависандагони Русия ё ки хонавода ин изҳори ҳамдардӣ мефирстанд? бешак албатта хонаводаш ба мо дастрас нест. занаш аз олам гузаштагӣ, духтараш дар тасодуми нақлиётӣ аз олам гузашт, яъне ки танҳо буд. аммо мо албатта ба ҳамқаламои русиягӣ худмо ба иттифоқи байналмилалии нависандаҳои собиқи Иттиҳоди Шӯравӣ ки дар Москав аст изҳори тасаллият ва ҳамдардӣ баён мекунем.